мо бачакҳои ҳамин районем. шояд шумо фаҳмидагӣ бошед дар бораи мо. исо соли маҳа як лаҳзаша ҳоли ман нишонтон метам. бачакҳои район қатъи ҳоли мо алвидо мегӯм. саҳми мо дар файзобод хеле муҳим ай ҳозира шуда. хуш омадед ба шаҳри душанбе. фикрҳои зиёдӣ накунед, мо ҳамкорои шумоем ва якҷоя атарватса мекунем. сарф мекунем. дар ҷои мо шамбарӣ, мурғи лолагӣ. а дар ҷои шумо чӣ? нодида будай ту бача. бисёр чиза ҳоли ту надидай. чашидан мумкин аст? ман мегӯм. рутасиё. мардак набояд айқафо гап занад. шуморо ҳамин матала медонед?